салом алейкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар навор мебинед шогирдо мансара гирифтиян кафели шикастагиро дар пол чиндиян чӣ хел зур омадаги аст. Дидӣ бародари азиз, ҳозир бисёр ҷо дар магазино дар мехе калидоро да мечинанд, бениҳоят хушрӯ мевия бародаро. Метавонӣ на поёнша паласа ҷудо кунӣ, краскаи сафед, метавонӣ краскоша дигаргун кунӣ, метавонӣ болоша мисол 10 сантиметр паласаи сиёҳ бизанӣ, ай потолок 10 сантиметр поён. Вай танаи девол шикатури холӣ буд, бигем пешина родбан задаги аст, дысло шпаклевка, потолокш бошад чи бетоноконтакт, аввал грунтовка, бетоноконтакт, ба родбан, баъд чи шпаклевка задаги аст, краскаш краскаи сафед. Бародари азиз, ина дидӣ? Дидӣ чӣ чотка шудаги аст. бо пешои даракҳои ёра хеле кардагиан, шуруча кардагиан. иҷошам амхе ба амхе рафтаги аст. иҷашам амхе.